мара гумуш карди тима ёфтум баъде ки ӯ ай марафт ман дига арӯс накуфтум бовар кардам тақдир дар чизе боша ҳавае меша ҳамин рӯз гуфтум ёфтум фикр намекунам пеша мада чанд касо меган якта шанс битетти мода бачара фиреб кардана дихтаро кардан мода иҷа ай биморам ҳаст хидмо нишон додем кайфа фикр кардем ранги мо бо як кас мекунан лайфа аз кунум репа гуфтум дилимда менатон сӯхтан душмани ма ба ханда ҷомаи шодира духтан мара зиндагӣ сар бар шикасту бо аҷом хастум то мархи душна барамад дала мехонам нестум шумо як алла навсен шумо ҳаматон баднавсен ризқи мара худо дод шумо ай маҳ натарсен ман ғами ошиқоям саддаи камбағалоям да мардуми ғариб ма дутта дасту дутта поём ман кай парвоз бикардам зӯи ҳаво инқадар нафрат пайдо шуд дар шумо ман дуо кардам танҳо зӯи худо маро расонад ба ҳама орзуҳо мара мебарад чашми сирх дорад зарар ғами мара намехӯрад ӯ як зара овози мани ғами ӯ пур кардаи зала ки ма иҷа хондесам ба қаҳр гизала мада боша як дона просмотр як дона лайк тамом марозӣ паданалат ман мехом ай раҳат гардӣ мегарди кай одам мешай этоифа ки марозишам ай ту бугу май бимабуд ки ту бегуноҳ будай дилим аз зинда буд борон илтимос бас накузан мада ту маҳқулӣ баъди вай ҳодиса ма гиря намекунам оби чашм нарез мамас намеша мара ай таги хона баре чашмои хуморим сир хаётар интизори чашмотае духта ман кай парвоз бикардам зӯи ҳаво инқадар нафрат пайдо шуд дар шумо ман дуо кардам танҳо зӯи худо маро расонад ба ҳама орзуҳо ман кай парвоз бикардам зӯи ҳаво инқадар нафрат пайдо шуд дар шумо ман дуо кардам танҳо зӯи худо маро расонад ба ҳама орзуҳо. рамазон моҳи муқаддас мебошад ва ширкати соф савдо маҳз ба хотири моҳи шарифи рамазон 20% тахфиф эълон мекунад. дорои алҳадая ба намуди капсула ва равғане ки ҳатто Абиб Нурмагомедов ба шумо тавсия медиҳад пешниҳод менамоем ки барои нест кардани кирн баровардани ришу мӯйсар агар шумо хароб ҳастед ва мехоҳед фарбеҳ шавед пас аз дорои бетса протеин ва гейнерҳои соф савдо истифода баред. доғҳои сафеди пӯст ба хубтар кардани биноӣ кӯмак мерасонад. доставка ба ҳамаи шаҳрҳои Русия дар шаҳри Москва ва Санкт Петербург офисҳои калони ин ширкат қарор дорад. аз номи канали Tojikon Group муроҷиат намуда тахфифи иловагӣ ба даст доред.